муваффақ шудани тоҷикистон ба яке аз ҳадафҳои стратегӣ раҳоӣ ёфтан аз бунбасти коммуникатсионӣ дастоварди бузурги даврони истиқлол мебошад. зеро ҳукумати мамлакат корҳои зиёдеро ба анҷом расонида то ин давра даҳҳо лоиҳаи сармоягузориро татбиқ намуд, ки дар доираи онҳо дар кишвар беш аз 2500 километр роҳи байналмилалии мошингард, 219 километр роҳи оҳан, 240 пул ва 7 нақби мошингузар бунёд гардида, ҳоло корҳо дар дигар лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ доир ба бунёди роҳҳо идома доранд. маҳз дар даврони соҳибистиқлолӣ ба шарофати бунёди роҳҳо ва нақбу пулҳо робитаи заминӣ байни ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон дар 4 фасли сол таъмин гардид. роҳи мошингарди Кӯлоб, Хорух, Кулма, Чин, ки аҳамияти байналмилалӣ дорад, дар замони соҳибистиқлолӣ бо ташаббус ва талошҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таҷдиду навсозии он иқдом гирифта шуд. роҳи мошингарди Душанбе Кулма, қитъаи қалъаи Хум Ванҷ то сарҳади ноҳияи Рӯшон дар ҷанубу шарқии Тоҷикистон ҷойгир буда, аҳамияти байналмилалӣ дошта, пойтахти кишварро ба маркази маъмурии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба Ҷумҳурии Мардуми Чин тавассути вилоят пайванд менамояд. роҳи мазкур 109 километр дарозӣ дошта, ҳудуди ноҳияи Дарвоз ва Ванҷро убур намуда, аз байни қаторкӯҳҳои Дарвоз мегузарад ва душворгузартарин роҳ дар миқёси ҷумҳурӣ ба шумор меравад, ки солҳои тӯлонӣ таъмири асосиро надидааст. тибқи гуфтаи масъули роҳсозон, баъди пурра ба анҷом расидани сохтмони роҳи мазкур, дарозии роҳ аз ҳисоби сохтмони 2 нақб ва 15 пул кӯтоҳ гардида, дарозии он аз 109 ба 92 километр мерасад. нақб як дар деҳаи Кеврон, ин дуюмин нақби мошингузар дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад, ки дар даврони солҳои соҳибистиқлолии мамлакат сохта мавриди истифода қарор дода мешавад. дарозии нақби мазкур зиёда аз 3000 метр ва паҳнои он 10 метро дар бар мегирад, ки айни ҳол буридкунонӣ ва таркондани ҷисмҳои сахти кӯҳӣ ва васфу насби арматурбандӣ ва корҳои оҳану бетонӣ бо сатҳу сифати баланд идома дорад. дар рафти корҳои сохтмонии ин қитъа зиёда аз 100 мутахассисони дохиливу хориҷӣ машғули кор мебошанд. дар бунёди роҳу нақбҳои ин қитъаи мазкур ҳамаи он масъулияи сохтмоние, ки ба мисоли оҳану бетон, арматур ва дигар ҷурмҳои сангӣ мавриди истифода қарор мегиранд, аввалан тариқи озмоишгоҳи махсус аз санҷиш гузаронида шуда, баъдан иҷозат дода мешавад. мо дар даромадгоҳи нақби деҳаи Кеврон дар роҳи автомобилгарди қалъаи Хум Ванҷ сарҳади Рӯшон қарор дорем. нақби мазкур 3388 метрро ташкил медиҳад. ба ҳолати имрӯза дар нақб зиёда аз 300 метр корҳои нақбгарӣ ба анҷом расонида шудаанд. дар нақби мазкур зиёда аз 90 метр корҳои оҳану бетонӣ ба анҷом расонида шудаанд. дар ин нақб зиёда аз 100 нафар коргарони маҳаллӣ ва 25 нафар коргарони хитоӣ кор карда истодаанд. ҳамаи масъулияи сохтмонӣ, ки дар ин нақб истифода бурда мешавад, аввалан аз озмоишгоҳ гузаронида шуда, баъд мавриди истифода қарор мегирад. ҳадафи татбиқи лоиҳаи мазкур таъмин намудани бехатарӣ ва ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт, аз ҷумла ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ намудани ҳолат ва андозаҳои геометрии роҳ, инчунин сарфа намудани вақт ва сӯзишворӣ барои кашонидани молҳои ниёзи мардум дар ҳама фасли сол ва таъмини ҷойҳои корӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. сохтмони роҳи мазкур сентябри соли 2022 оғоз гардида, муҳлати он 50 моҳро ташкил медиҳад. фармоишгари лоиҳа Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамоҳангсози лоиҳа муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе Чанок мебошад. машваратчии лоиҳа низ корхонаи воҳиди давлатии пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии иншооти нақлиёти Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. ҳангоми амалисозии тадбирҳои бунёдкорӣ аз тарафи мутахассисони роҳсоз, меъёрҳо ва қоидаҳои сохтмонӣ ба инобат гирифта шуда, ин қитъаи роҳ ба дараҷаи сеюми техникии роҳҳо дохил мегардад. роҳ аз ду хатти ҳаракат иборат буда, паҳноии стандартии он ба 12 метр ва паҳноии қисмати роҳи мошингард 7 метрро ташкил медиҳад. канораҳои роҳ аз ду тараф ба 2 метр баробар мебошад.
дар роҳи мазкур мувофиқи лоиҳа сохтмони 15 адад пул, 2 адад нақб бо дарозии 5200 метри тӯлонӣ, 5 адад долонҳои зиёди тармавӣ бо дарозии 438 метр, наздики 22000 метр деворҳои оҳану бетонӣ ва сангӣ, инчунин қубурҳои обгузари қутрашон гуногун ва чарғонкунонии 14 деҳаи ноҳияҳои дарвозу ванҷ бо дарозии зиёда аз 17 километр ба нақша гирифта шудааст. ба ҳолати имрӯза аллакай дар баъзе қитъаҳои сохтмонӣ корҳои заминӣ анҷом ёфта, дар ҳудуди қитъаҳои роҳи таҷдидшаванда корҳои кӯчонидани хатҳои коммуникатсияи муҳандисӣ идома дорад. дар рафти корҳои сохтмонӣ 550 коргар, аз ҷумла 432 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷалби 175 техникаву механизм тадбирҳои роҳсозиро пеш бурда истоданд. ёдрас мешавем ки таҷдиди ин роҳ бо ташаббус ва талошҳои созандаи ҳукумати мамлакат амалӣ гардида, ҳамарӯза тариқи он ронандагону мусофирон ва сайёҳони зиёде сафар мекунанд. тавассути ҳамин роҳ молу маҳсулоти содироту воридотшаванда интиқол дода мешавад. бунёди роҳ аҳамияти бузурги иқтисодиву иҷтимоӣ дошта, дар беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва рушди иқтисодиёти мамлакат заминаи устувор мегузорад. ин тадбир барои ҳаракати бемамнуияти нақлиёт дар тамоми фасли сол, интиқоли саривақтии молу маҳсулот ва сафари бехатарии шаҳрвандон мусоидат мекунад. ҳар як иқдоми созандаи ҳукумати ҷумҳурӣ дар самти роҳсозии қадамҳои устувор барои ба як мамлакати воҳид табдил додани Тоҷикистони соҳибистиқлол мебошад. иброҳими неъмат, Назарзода Суҳроб, Шоҳрои Дарвоз, Ванҷ, Ҷаҳоннамо, Хабар.